ассалому алайкум шунавандагони арҷманд. барномаи иттилоотии хабарҳои рӯзро аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав мешунавед. имрӯз 15 январи соли 2021. дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷии Екатеринбург шаби 14 ба 13 январ ошӯбе сар зад ки танҳо нирӯҳои даъватшудаи полисия тавонистанд онро саркӯб намоянд. аз рӯи гуфтаҳои сухангӯи полисияи вилояти Свердлов Валерий Горелих, шаҳрвандони яке аз давлатҳои хориҷӣ хостааст ба дохили боздоштгоҳ машруботи спиртӣ ворид кунад. ин ҳолат аз ҷониби посбонҳо сари вақт пешгирӣ мешаваду боиси норозигии боздоштшудагон мегардад. боздоштшудагон дарҳои ҳуҷраҳоро маҳкам намуда ба шикастани чизу чораҳо оғоз мекунанд. ба нишони эътироз як шаҳрванди Узбекистон ва як шаҳрванди Арманистон раги дастони худро мебуранд. нирӯҳои махсуси даъватшудаи полисияи ин минтақа ошӯбро саркӯб ва вазъро мӯътадил мегардонанд. дар ҳамин ҳол консули генералии Тоҷикистон дар Екатеринбург Зафар Саидзода ба радиои муҳоҷир хабар дод ки дар боздоштгоҳ 7 шаҳрванди Тоҷикистон низ қарор доранду ҳамаи онҳо нафарони аз маҳбасҳо озод шуда мебошанд. консули генералӣ иттилои онро ки гӯё саркардаи он ошӯб шаҳрванди Тоҷикистон бошад тасдиқ накард. аммо зикр сохт ки дар байни онҳо собиқ шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Каримҷон Рузиев низ буда ки айни ҳол шахси бетабаа ҳисоб меёбад ва илова намуд танҳо дар ҳолати барқарор намудани шаҳрвандии Тоҷикистон ӯро метавонанд ба Тоҷикистон ихроҷ намоянд. аммо худи Каримҷон Рузиев қатъиян намехоҳад ки ба Тоҷикистон баргардад, зеро модараш рус ва шаҳрванди Русия буда интизор меравад ки ӯро бо қарори суди маҳаллӣ аз боздоштгоҳ озод намоянд. Каримҷон Рузиев борҳо дар Русия аз озодӣ маҳрум шудааст. навори ин ҳодисаро телеграм-канали Ура.ру пахш намудааст. Вот человек скрывался, даже бинта нету, у них пришли. Вот, бинта нету, ничего не лечит. Перекс есть? Не перекс, ничего нету у них. Давайте руку. Вот, мы в спецприемнике сидим, где аэропорт. Вот беспределя. Вот, все зэки там, вот зэки из лагеря привезли этот. Вот они беспределят здесь. Зэков тут еще ОМОНцев вызвали. Вот, в коридоре остальные крови. Всех скрывались. Никого не пустят. Вот, человек скрывался вообще без сознания. Вот, на месте его. Вот, скрывался человек. Вот эти пришли. Не знаю, человек вообще без сознания. Вон, труп лежит. Без сознания. О, встал уж. Его увезли. ахиран мусофирони дармондаи фурудгоҳи Шереметова ба Душанбе баргаштанд. 14 январ ширкати ҳавопаймоии Северни ветер 10 нафари боқимондаи шаҳрвандони Тоҷикистонро ба Душанбе бурд. ёдовар мешавем ки ҳанӯз 29 декабри соли гузашта 17 мусофирони хатсайри Қурғонтепа Душанбе Москва дар фурудгоҳи Шереметоваи Москва дармонда буданд. чанд вақт пештар аз ин 17 нафараҳо 7 нафар ба шаҳри Оши Қирғизистон парвоз намуда буданд. мушкилоти ин мусофирон ҳанӯз дар Қурғонтепа сар шуда буд. ширкати ҳавопаймоии Северни ветер ки тайёрааш мебоист аз Қурғонтепа ба самти Москва парвоз мекард, мусофиронро ба Душанбе овард. парвоз шаби 29 декабри соли гузашта оғоз шуду 30 декабр онҳо ба фурудгоҳи Шереметова расиданд. аммо сарҳадбони хадамоти амнияти Русия ба 17 нафар иҷозат надоданд ки сарҳадро убур намоянд. дар 8 рӯзи аввал ширкати ҳавопаймоии масъул танҳо 3 маротиба ба ин мусофирон хӯрок оварда буданд. ин ҳол то он вақте давом намуд ки як духтари тоҷикистонӣ тасодуфан бо онҳо дучор нашуд. баъди зангҳои бешумор муроҷиат ба ин ширкат онҳоро 3 вақт бо хӯроки гарм таъмин намуда истодаанд. аммо имрӯз бошад ба 2 нафар мусофироне ки бо ҳамин тайёра аз Душанбе омаданд иҷозати вуруд ба Русия дода нашуду онҳо дар минтақаи транзитӣ дармонданд. айни замон як намуди қаллобӣ ки бевосита бобати муҳоҷирон аст равнақ ёфтааст. дар сомонаҳои иҷтимоӣ эълонҳои кӯмаки ворид шудан ба марзи Русия давр мезанад.
асосан дар ин эълонҳо рақамҳои мессенҷер, паёмакрасонаҳои маъруф гузошта мешаванд. барои омода сохтани ҳуҷҷатҳои тиббӣ қаллобон 50 000 рубл талаб мекунанд. маблағҳоро тариқи киви кашилок ва ё корти киви мегиранд ки танҳо ба як рақами телефон пайваст мебошад. ҳоло намунаи чунин қаллобиро мебинед. агар ба доми чунин нафарон фароед, дар ҳолати аз ҳама муваффақ танҳо ба маблағатон месӯзед, вагарна дар фурудгоҳи Русия дармонда низ эҳтимол дорад. бори дигар хотиррасон менамоем ки ин нафарон метавонанд ба Русия сафар кунанд. онҳое ки иҷозатномаи истиқоматӣ ВНЖ амалкунанда дар Русияро доранд ё ин ки соҳиби гувоҳномаи амалкунандаи иштирокчии барномаи бозгашти ихтиёрии ҳамватанон ба Русия ҳастанд. онҳое ки волидайнашон, фарзандонашон ва ё ҳамсарашон шаҳрвандии Русияро доранд. онҳое ки бояд дар муддати наздиктарин табобати статсионариро дар Русия гиранд, аммо танҳо дар он ҳолатҳое ки пештар дар Русия табобат гирифтаанд ё ки касалияшон дар дигар ҷой ба ғайр аз Русия сиҳат карда намешавад. онҳое ки аз клиникаҳои шахсӣ даъватнома барои гузаронидани таҳқиқ ё табобати гастрити сабук хариданд, дар сарҳад бозпас гардонида мешаванд. онҳое ки мутахассис барои хизматрасонии таҷҳизоти воридотӣ мебошанд ва барои хизматрасонӣ ба он дар мувофиқа бо ҳукумати Русия даъват шудаанд. дар Кумитаи нақлиёт ва сохтумони Думаи давлатии Русия ба пешниҳоди манъи фаъолияти муҳоҷирон дар такси зид баромаданд. ҷонишини раиси ин кумита Александр Старовойтов мегӯяд, қабули чунин қарор мақсаднок нест. пеш аз ҳама бояд муайян намуд ки дар ин соҳа дар кадом минтақа чанд нафар муҳоҷир кор мекунанд. дар акси ҳол эҳтимолияти фалат шудани ин соҳа вуҷуд дорад. айни ҳол Думаи давлатӣ ду роҳи ҳалли ин мушкилотро баррасӣ доранд. якум, танҳо ба шаҳрвандони Русия иҷозати фаъолият дар ин соҳа дода мешавад ва дуюм муҳоҷирони таксирон ҳатман шаҳодатномаи ронандагии Русияро гиранд. қазияи 7 нафар иштирокчиёни як гурӯҳи ҷиноятӣ ки бо ҷурми ташкили ғайриқонунии бақайдгирии муҳоҷирон муттаҳам мешаванд ба додгоҳ расид. ин гурӯҳ будубоши анқариб 167 000 нафарро ғайриқонунӣ ба расмият даровардаанд. прокуратураи Москва хабар медиҳад ки ин нафарон бо моддаҳои 2 қисми 322.1 ташкили ғайриқонунии муҳоҷират, моддаи 322.3 бақайдгирии ғайриқонунии шаҳрвандони хориҷӣ ва қисми 6 моддаи 290 гирифтани пораи кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия айбдор мешаванд. дар рафти тафтишот маълум гашт ки нафарони мазкур барои хидматашон аз 2500 рубл то 5000 рубли подош гирифтаанд. аммо Валентина Чупик, ҳуқуқшиноси соҳаи муҳоҷират, мегӯяд ки аз рӯи ин қазия сардори шӯъбаи муҳоҷирати ноҳияи Басмани дар маҳбас аст, аммо сардорони ноҳияҳои Котелники ва Ленинский проспект ки ташкилотчиёни асосӣ буданд, танҳо аз вазифа сабукдӯш шуданд. аз рӯи гуфтаҳои Валентина Чупик, думи ин қазия то ба роҳбари собиқи хадамоти муҳоҷирати Москва мебарад. ин буд пахши мустақими хабарҳои рӯз аз радиои Муҳоҷир. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳату муваффақ бошед азизон.